Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ, дӯстони азиз ва бародарони азиз. Мо айни ҳол дар Мобайл қарор дорем, яке аз беҳтарин ҷову маконҳое, ки оиди телефон аст. Телефонҳои хуб, планшетҳои хуб, ноутбукҳои хуб, ҳама тарафа. Ма омадам харидорӣ. Хулоси гап, Макбук. Хулоси гап, чӣ хеле ки мебинем, ба нархи дастрас ба тамоми шаҳрҳои Россияро бо воситаи почта қатъи роҳӣ карда метавонанд. Хулоси гап, аз шумо фақат як зангзанӣ ё ин ки ба метро Царицын омарда метавонед, ки иншоалло телефон харидорӣ кунем. Касе ки телефон мехарад, барои онҳо чехол ва зарядник тӯҳфа карда мешавад. Хулоси гап, бояд аз номи мо бигирем, барои шумо тӯҳфа мекунанд ва ҳамчунин ба тамоми метроҳоро ба воситаи курьер қатъи роҳӣ мекунанд. Ина курьер ина сумка, ина сумка при телефона. Иҷое ки бигӯен, иншоалло, ки равонтон мекунанд. Просто ба рақамҳоро экран занг бизанем. Телефонҳо, любой навъи телефон ҳастанд ва ҳамчунин каферам доранд. Агар ки яке мо ба омадем, гишна шидем, метавонем ки дар мебироем сиро сразу, яъне чи, кафе ҳалолай метавонем биёен. Иншоалло, телефонҳо, чизе ки бигӯен, чизе ки бихоҳен, барои шумо, иншоалло, ки пайдо мекунем. Агар чизеам ки надошта бошанд, иншоалло, ки заказ мекунем барои шумо, дар муддати як рӯз, як сутка мебиёранд. Салом.